футбол баъзан вақт ба майдони ҳодисоти ҷолибе табдил меёбад ки расонаҳо онро тасодуфӣ меноманд. Тасаввур кунед ки се кӯдак дар як вақту замон таваллуд шудаанд ё вақти голзании футболбозони номдор ягон нобиға аз дунё мегузарад. Масалан, дарвозабоне ба дарвозаи Ювентус гол задааст ки дар се дастаи гуногун бозӣ кардааст. Оиди сеҳри футболии Роналду ва Месси аллакай огаҳӣ доред. ин ягона тарафи масъала нест, зеро ҳардуи онҳо 869 рӯз тафовут байни сину солашон доранд. ҷолибаш он аст ки кӯдакони онҳо Тиаго ва Роналдуи хурдиам 869 рӯз байни ҳам фарқ мекунанд. ҷолиб, ҳамин хел не? ин гуна шабеҳиро аз рӯи алгоритм 1 бар миллион мегӯянд ё аслан 2 бар миллион ҳам гуфтан дуруст мешавад. ҳикояи дигаре ҳам ҳаст. Роналду ва Бел тасодуфи ҳайратоваре доранд. шумо парвози олӣ ва голи зебои Роналдуро дар ёд доред? Бел ҳам он таланти Роналдуро аз худ карда дар финали Лигаи Чемпионҳо муқобили Ливерпул голе ба самар расонида буд. аҷоибии кор ҳамин ки ҳардуи зарбаи зеботарини футболӣ дар як вақту замони бозӣ ба қайд гирифта шудааст. Магар ин ҳама аҷиб наменамояд? дӯстон, Арсенал ду бозии нахусташро дар мавсими ҷорӣ бо пирӯзӣ ҷамбаст намуд ва шогирдони Артета имрӯз Фулхемро дар даври сеюми Премер-лига меҳмондорӣ мекунанд. Ба фикри шумо ҳисоби бозӣ ба фоидаи кадом даста мешавад? Тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар канори дигари ҷаҳони футболӣ саёҳати Мавриньо дар Юнайтед наздик ба хотима буд, вақте ки даста дар 17 бозии Премер-лига комёб шудан наметавонист. нуқтаи охирин ин бохт аз дасти шогирдони Юрген Клоп шуда буд, вале истед ин анҷоми кор нест. Мавриньо дар корномааш борҳо ба ин ҳолат рӯбарӯ шудааст. аз Реал Мадрид ҳам ӯро баъди бохт аз дастаи Дортмунд Юрген Клоп пеш карда буданд. таърих такрор шуду баъди шикасти Челси муқобили Ливерпули Юрген Клоп ӯро дубора аз кор озод карданд. не ки Клоп ҳам медонистааст ки бо кӣ чӣ хел муносибат кунад. тасодуфи дигар дар футбол ин солҳои дугоник аст, яъне солҳои 1981 ва 2005 ки ҳодисоти якхела рух додааст. ҳардуи ин солҳо принс Чарлз оиладор шудааст. Норвич Сити ва Кристал Пелас ба лигаи поёнӣ рафтаанд. Ливерпул бошад бо 1 ё 2 не, балки бо 17 бозии бебохташ баромадҳо кардааст. қисмати охирин ҷолибтар аст. сценарие ки ҳатто Ҳолливуд ҳам нишон додан наметавонад. Ливерпул солҳои 1981 ва 2005 ғолиби лигаи чемпионҳо гардидааст. аниқ онҳо функсияи такрори таърихро фаъол кардаанд. ба филми мо Паул Сколс реклама мешавад. ин нобиға на танҳо дар дебюташ гол заданро дӯст медорад, балки ин як одати маъмулӣ барояш шудааст. одат гуфта онро дар назар дорем ки ӯ дар 100, 200, 400 ва ҳатто 700 бозиаш голзанӣ кардааст. шояд касе фикр кунад ки ин як тасодуф аст, вале ба назар ҷашнгирӣ аз гол ба Пол писанд будааст. шумо медонистед ки агар Ремзи гол занад, гӯё дигарон канорагирӣ мекардаанд. сараввал ба гузаштаи Осама Бен Ладен менигарем. вақте ки Ремзи ба дарвозаи Юнайтед гол мезад, Осама аз ҳодисаи берун мешуд. дар голҳои баъдиаш бошад мо дидем ки Стив Ҷобс вафот кардааст. инҷо драма анҷом намеёбад, зеро Муҳаммад Кадафи ба минбар мебарояд. голи зеботарини Ремзи Кадафиро мағлуб сохта буд. голи баъдиаш бошад Витни Хьюстонро то абад хомӯш кард. ин ҳамаро бояд алоҳида дар рӯйхати тасодуфҳо нависем. фаромӯш намекунем ки Гвардиола ҳам баъзе сеҳреро дорад. чун дар Барселона муваффақ гашт, Испания соли 2010 аз худ ном баровард. баъди комёбиҳояш дар Бавария бошад, Олмон қаҳрамони ҷаҳони 2014 шуд. акнун чӣ? ҷоми ҷаҳон ба хонааш бармегардад чӣ бало? хай ба ҳар ҳол мухлисони Англия омода бошед. баргардонидани голҳо барои дарвозабони олмонӣ Ҳанс Йорк Бад кофӣ набуд ва ӯ дар Лигаи Чемпионҳо 3 голро ҳам ба номаш муҳр задааст. ҷолибаш ин аст ки ӯ ин корро бо 3 дастаи гуногун анҷом додааст: Гамбург, Ливеркузен ва Бавария. замоне ки ҳамагон дар пайи танқид буданд, ӯ ҳар 3 голашро муқобили Ювентус ба самар расонидааст. гӯё ҳар бор дарвозабон аз дастаи Туринӣ қасд мегирифт. ин ҳам магар тасодуф дар таърихи футбол аст? кадоме аз ин ҳодисот ба шумо писанд омад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.